Шогирда экскаватор метунам, хеле ёд мегирад. Ин ай шогирд, ака Абдусаттор. Ака Абдусаттор, чӣ ки қаро коли ира биги, ира гӯш ки ай ҷо мешин шумо? Ай Тавилдара. Ана, бародарҷон, шумо правара як ҷо гирифтед? Ай акай Зои, мошолло, мошолло. Ана, нигоҳ ка, ака ки Абдусаттор, ягон ҷои қииниш ҳаста ами? Фоизи оянда дорӣ. Ана, дигаргунӣ ҳаста, дигаргунӣ ҳаста. Инаме дина дигар хел буда, дина дигар хел, имрӯз дигар хел. Нав шофи ҳаётда якум бора экскаватор аст. Ши мо тра ҳамаша мефаҳмонем. Ина биги, еҷа чапак, ина така хока партоку, оста оста рафтем. Ана, диди, ина нигаҳ кун. Ин ака Абдусаттор специалист, пеш пеш Тавелдара мешан шуд, тамом. Ана во. Салом алайкум, мардуми Тоҷикистон! Намо ба дастгирии акаи Зоир омадем, на правомона получать кардем. Ай метро Тушинский автобус мегира, меоратон, соқ саломат бо мегира, ба ҷотона мебарад. Намо праваи Б, С, Д, Е получать кардем. Трактор, экскаватор, мехлопат, ҳама намуди права. Инаиш праваи крановщикӣ, ина крановщикӣ бо дастгирии акаи Зоир.